бинандагони азиз дуруд. Нашри навбатии барномаи кӯҳнавардӣ аст аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ манзуратон. фатҳи қуллаҳои баланд ва дарки асрору зебоии кӯҳҳо ҳанӯз аз давраҳои қадим диққати инсониятро ба худ ҷалб мекард ва бо мурури замон кӯшиш менамуд то ҳарчи зиёдтар дар бораи ин маконҳои дастнораси худ ки муқаддас мешумориданд маълумоти зиёдтаре дошта бошад. баъди таҳаввулоти ҳазорҳо сол ҷараён гирифта, башарият фатҳи қуллаҳоро бо роҳу усулҳои навбанави намуди варзиши мукаммалу мустақили кӯҳнавардӣ оғоз намуд. Вобаста ба ин мо азм намудем ки ба шумо дар бораи 60 кӯҳи баландтарини қитъаи Осиё ва нахустнафарони фатҳкунандаи қуллаҳои онҳо бароятон маълумот диҳем. Ёдовар мешавем ки мо ба шумо дар нашри аввали ин феҳрист бо тартиби аз кам ба зиёд аз мавқеи 60-ум то зинаи 43-юми кӯҳи баландтарини Осиё маълумот дода будем. Дар нашри дуюм мо номгӯи 18 кӯҳи дигари баландтарини осиёиро бо тартиби аз кам ба зиёд овардем. Бароятон донистани ин маълумот ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳ бошед. мавқеи 42-умро дар рӯйхатамон кӯҳи Кулакангри бо баландии 7538 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар минтақаи назди сарҳадии Ҷумҳурии Мардумии Чин ва шоҳигарии Бутан ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи ҳамеша барфпӯшро соли 1986 кӯҳнавардони ҷопонӣ бо роҳбарии Казумаси Хираи фатҳ намуданд. зинаи 41-умро кӯҳи Мустагата бо баландии 7546 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар минтақаи ҷанубии Кангураи Ҷумҳурии Мардумии Чин ҷойгир буда, аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи яхбаста соли 1956 гурӯҳи кӯҳнавардони шӯравию чинӣ бо сарварии Евгений Белетинский баромаданд. мавқеи 40-умро кӯҳи Гунгашан бо баландии 7556 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар назди ноҳияҳои Сючёни Ҷумҳурии Мардумии Чин ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи фаъоли вулқониро соли 1932 кӯҳнавардони амрикоӣ Террис Мури, Артур Эммонс, Джек Янги ва Ричард Буртсал фатҳ карданд. ҷои 39-умро кӯҳи Конгур бо баландии 7649 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар минтақаи Мухтори Синзияни Ҷумҳурии Мардумии Чин ҷойгир буда, аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи сангӣ соли 1981 кӯҳнавардони британиягӣ бо роҳбарии Крис Баннингтон баромаданд. зинаи 38-умро кӯҳи Гурламанхата бо баландии 7694 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар минтақаи Нгаяи Ҷумҳурии Мардумии Чин ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1985 гурӯҳи кӯҳнавардони чиниву ҷопонӣ фатҳ карданд. ҷои 37-умро кӯҳи Маламенкинг бо баландии 7073 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар минтақаи Тибети Ҷумҳурии Мардумии Чин ҷойгир буда, аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи сангӣ соли 1981 гурӯҳи кӯҳнавардони чинӣ ва зеландиягӣ баромаданд. мавқеи 36-умро кӯҳи Тричмир бо баландии 7078 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар қаторкӯҳҳои Ҳиндукуши Ҷумҳурии Исломии Покистон ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1950 кӯҳнавардони ҷопонӣ фатҳ карданд. зинаи 35-умро кӯҳи Жанну бо баландии 7711 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар Ҷумҳурии Федеративии Непал ҷойгир буда, аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи вулқонӣ соли 1962 гурӯҳи кӯҳнавардони фаронсавӣ баромаданд.
34-ро кӯҳи Улугмустак бо баландии 7723 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар минтақаи Синцзяни ҷумҳурии мардумии Чин ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1985 кӯҳнавардони чиниву амрикоӣ фатҳ карданд. зинаи 33-ро кӯҳи Салторо Кангри бо баландии 7742 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар минтақаи ҷанубу ғарбии Сиячини ҷумҳурии Ҳиндустон ҷойгир буда, маротибаи аввал ба қуллаи ин кӯҳи яхбаста соли 1962 гурӯҳи кӯҳнавардони покистониву ҷопонӣ баромаданд. мавқеи 32-ро кӯҳи Дхалаури дуюм бо баландии 7751 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар қатор кӯҳҳои Ҳимолои ҷумҳурии федеративии Непал ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи зеборо соли 1971 кӯҳнавардони австралиягӣ баробари Франц Хубер фатҳ карданд. зинаи 31-ро кӯҳи Камет бо баландии 7756 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар минтақаи Кашмири ҷумҳурии Исломии Покистон ҷойгир буда, аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи пирамидамонанд соли 1931 гурӯҳи кӯҳнавардони британиягӣ баромаданд. мавқеи 30-ро кӯҳи Намзакбарва бо баландии 7782 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар минтақаи Тибети ҷумҳурии мардумии Чин ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи сангинро соли 1992 гурӯҳи кӯҳнавардони чиниву ҷопонӣ баромаданд. ҷои 29-ро кӯҳи Ракапоши бо баландии 7788 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар минтақаи Кашмири ҷумҳурии Исломии Покистон ҷойгир буда, аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи барфпӯш соли 1958 гурӯҳи кӯҳнавардони англис баромаданд. мавқеи 28-ро кӯҳи Канжут шаҳр бо баландии 7790 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар минтақаи Хиспари ҷумҳурии Исломии Покистон ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи барфпӯшро соли 1952 гурӯҳи кӯҳнавардони итолиёвӣ баробари Гуидо Манзино фатҳ карданд. зинаи 27-ро кӯҳи Батура шаҳр бо баландии 7795 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар назди водии Барнагари ҷумҳурии Исломии Покистон ҷойгир буда, аввалин маротиба то ба қуллаи ин кӯҳи барфпӯш соли 1976 кӯҳнавардони русиягӣ таҳти роҳбарии Александр Шле баромаданд. мавқеи 26-ро кӯҳи Чамалонзо бо баландии 7084 метр аз сатҳи баҳр ишғол намудааст. Он дар минтақаи Тибети ҷумҳурии мардумии Чин ҷойгир буда, нахустин бор ин кӯҳи барфпӯшро соли 1954 кӯҳнавардони фаронсавӣ Леонил Терри ва Жан Кузи фатҳ карданд. ҷои 25-ро кӯҳи Нандадеви бо баландии 7816 метр аз сатҳи баҳр ишғол кардааст. Вай дар ҷумҳурии Ҳиндустон ҷойгир буда, аввалин маротиба фатҳи ин қуллаи баландтарини Ҳиндустон соли 1936 ба афсари британиягӣ Билл Тилман даст додааст. бинандагони азиз, ин буд феҳристи дуюми 60 баландтарини Осиё. Пайгири барномаҳои мо бошед. Дар нашри навбатии барномаи кӯҳнавардӣ мо феҳристи сеюми 60 баландтарини осиёиро бароятон пешниҳод мекунем.